ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. ҳозир дар корвон дар тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм ряд анамхе якчанд материалҳои дубайски распродажа шидай. Ино дубайскиҳои тоза якум сортан, материалҳошон хушрӯ аз 1000 боло будан баъзеи ино. ҳозир бошад распродажа шидагиай аз 400 сомон то анамин 700 сомон ай нархошон. марҳамат тамошо кунед. И бисёрашон ами 600 сомон ай кадомиш ки чӣ дора кори дастӣ кардагиай 700 сомон масалан ино корои дастӣ доранд. дигарош боша оз бо 400 сомонашам нишон метиҳем, 500 сомонашам нишон метиҳем. шумо тамошо кунед. ва ёшон тозаяй анамин бархатошон королевский бархатай заминош. ина бинед чӣ хел хушрӯай 600 сомону 500 сомону 700 сомону ҳар хел кадомеш ки бо шумо дар кор боша. Агар харидор бошед метавонед ами рақамое ки дар рӯи экран ҳастай WhatsApp метавонед суратча партоед, бо ма рафта аниқ мекунем нархша, баъд доставка мекунем. ира бинед чӣ хел хушрӯан. ана инаш кори дастиай ҳамаш. и бо тамоман қимат буд. ҳозир 800 сом фурӯхтестиян. ира намедонам 1000 мефурӯхтанд, 1100 мефурӯхтанд. амхе буд. ана инаш боша 500 сомон. и тозаош дубайскиёш дӯстони азиз. ана иҷа дариҷа беҳад хушрӯвош ҳастай. чӣ хеле ки гуфтум 500 600 700 амхе нарх дора. дубайскиёи тоза рости ҳозир метиско ҳами хели нарханд. дубайскиёи тоза ҳозир ҳамаш аз 1000 сомон болояй материалош. касоне ки мисол инора дида боша нархоша медона ки чӣ хел қимат будан. ина инош бо корои дастӣ доранд. чӣ хеле ки гуфтум шумо агар гирифтан хоҳед пас суратча партоед. ман аниқ мекунам. ина иҷа дени ноч дора. французский дени ноч ҳастай. анаи гулдарако ҳастанд. материалошон королевский бархат. аллакай ами худаш маълум айда ами видеоям ки чӣ хел материалош хушрӯ хучона хеле партуфта меистанд. бархатои нами 500 сомонада. анаи гулдоро ҳаст бо аз и гулдоро ду намудай. як намудаш санги фиолетовияй, як намуди дигаш бошад бежевияй. сангошон хучон бошад. ина поёнаш лавдоманӣ бо намихе гулчаҳо оро дода шудагиай. ина марҳамат тамошо кунед. дар кор бошад агар нависед доставка дорем ба Русия. тариқи почтамо равон мекунем ки дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. ана ино ҳастай. ҳозир ва ёд бо пурзата нишон метиҳем. баъд анам хел чихол доро. иам чихол дорай чанд ранг шай. ҳозир ман нишон метиҳем. ино агар хато накунам 500 сомонӣ ҳамроҳи чихолошон. дигар рангошам ҳастай. рангои аҷоиб фасон. на марҳамат анаи тозаҳош 650 600 700 ҳамхе нарх. амино арваёшам доранд. арзоношам ҳастай. вале и тозашай. инамин чорни принти вишифкадор. ино сифатҳои поёнтаракошам ҳаст. мисол 350 сомона дора, 300 сомона дора. айе ки дида истодаед қиматиёшай. анами савз аҷоиб хушрӯ лавдоманӣ вишифка дора. вишифка не инқад турша фасон кардагиян. анами сетични сирхам аҷоиб аёзи дар тагиш чихол биёя бо тамоман фасон неиста. инаи фиолет виш сирхиш ҳастай. ира хушрӯ харидорӣ мекардан.
марҳамат тамошо кунед. Анаи ранги дигар шайбо агар хоҳед аз ин шам доставка дорем. И бо як ранги дигар вай дора, фиолетови тёмный дора, дар ҷавз тамом шудага, вале мебиёрам сетичниёи дубайский. Касе ки пурсон шуда буд тамошо кунед. Анаи наи савзо бошад, ози ман нишон дода будам лавдоманиш. Иш бо дигар хеле туруш. Ай вай дигар буд. Материалша бинед чӣ хушрӯй. Аднатониш. Як либос бориш 600 сомон. Анас касоне ки сафед мепурсан. Бинед. Рӯзе ки ман ба навор гирифтам, акам хе нарх будак. Доставка метавонед ки вай кунед, нависед. Сафеди ширчоӣ яй. Яке аз подписчикон нависта буд ки ягон материали сафед нишон тиед, марҳамат и лавдоманияй мхе киртада хушрӯ меброя. 600 сомон як либосуш. 500-600 нархошон ҳам хелай. 500-600-700 қиматаш. Ана ин чихолдороша бинед. Хато накунам ино 350 ҳан. Агар хато накунам. На ранг ҳамроҳи чихолош. Ё 300 ё 350 меқадарай. Ва ё ҳастанд сетичниҳои арзон ҳам ҳастанд. Як вақт 150-200 сомон буданд. Ине ки дида истодаед, ино 300-350 сомонанд. Иҷа рости гап ма да корум кам кам овозои ҳархело омадестай. Аҳамият натие дӯстони азиз. Иҷа да ҳастай. Анаи бо тозаош и 700 сомон. Дар бораи арзон шидан нашиданаш бо метавонед хутон равед, бинед, касе дар Тоҷикистон боша шояд ки бо арзон кунанд. Рӯзи аввали ҳами распродажа ма рафтам ва анами чизора ба навор гирифтагӣ ҳастам. Ира бинед бо тамоман фасонай. Лавдоманӣ дораву аз иҷа дар байни ҳами материал се ҷо анамхе вишивка омадагиай. Як либосуш 700. Чӣ хеле ки гуфтам ҳамашон анами як либосуш 700 сомон. 600-700 амхеда. Хулас беҳтарин материалҳо бо нархи нақстарак, нисбатан нақстарак, барое ки чӣ хеле ки медонед и нами чанд вақтае ба навор мегирам. Ҳами дубайскиёра бинед, тозаошон кадомиш ки ҳами вайш материалаш тозаи бархташ ай 1000 сомон болояй. Хулас дӯстони азиз, метавонед биёед бо хутон аз наздик бинед. И видео аз корвон буд, тарафи пажарка, 012 дуюм ряд. Инам хеле материалҳои фасон. Бо мо бошед. Хайр. То видео